океаном пролетаем. Красиво. Мы летим. Вау. Там океан. Даже теперь рука не устала. Океаны. Вау. Давай поменяемся тогда. Вау, там океан. Красота, да? Красота? Ну да. Мам, чуть-чуть телефон горячий. Ассалому алейкум, духтаракои меҳрубон, духтаракои ширин. Мо омадем сӯх саломат расидем. Рости гап камтар маза нестай. Аюҷа омадем, ҳамамон касал шидем. То ҳозира бигем давом додестай. Хай худо ба шукр ҳози камтар соз шидагием. Духтаракои меҳрубон навордан комментария нависиян ки гиҷо шиден дига навор накарден. Ягон мушкилӣ пеш омад. Не духтаро, худо ба шукр ҳама соз, ҳама сиҳат саломатем. Рости гап аюҷа омадем, ҳамамон касал шидем. Барои ҳамин ман навор кардан натавонистам. Бигем маҷбур кор мерафтам. Таблетка принимать мекардам, мерафтам, корма мекардам, меомадам. Духтаракои меҳрубон, уҷада будам дига фаромӯш кардам ки ман канал дорум. Ҳар рӯз да меҳмонӣ, ҳар рӯз да сайру гашт. Рости гап ҳамуҷада хидма действительно свобода ҳис кардам, да бигем. монда шидагиён биромаданд. Хела истироҳат кардем. Рости гап чанд ҷо даъват кардан, меҳмонии уҷода будем. Баъд қатъи меҳмон доштам. Занаке ки якум сол хонашда квартира мешидам, ваям қатъим рафта буд. Вай очама мешиноса, хостак гуфт манам мехоҳам барам очада пешвоз гирам. Майла гуфтам, ваям қатъим бурда будам. Дигар рости гап дар пеши вай навор кардан натавонистам. Барои ҳамин бисёр бигем моментҳои нағз буд, мехостам сёнка кунам, лекин нашуд мутаассифона. Акнун омадам, насиб карда боша, навора бо ай кору бори худам сар мекунам. Иншоаллоҳи раҳмон ҳамаша пешкаши шумо мегардонам. Иҷа бигем ай кор омадам, чанд рӯз берун шона бироварда будам, ҳаво ки хунук буд. Либосакои ғафс пӯшондам шона, беру бировардам шона. Айша уже омахта шуда дайдуча да хона як рӯз берунаш набирорӣ гизалагӣ мекунад, тим боле 2 рӯз дар хона шиштан. духтаракои меҳрубон, насиб карда боша давоми наворша бо ай дига чизо мемонем. Иншоаллоҳи раҳмон камтар қувват гирем, бо пешина кору бора сар мекунем. Шумо ҳатман подписаться кунед, поделиться кунед навора. Миннатдорам, видеои пешинада беҳад комментариҳои хуб навистен. Бигем беҳад гапҳои нағз навистен. ҳазор раҳмати калон. ҳар як сухани хуби шуморо фаҳмиданда курта одам гӯшт мегирад. Хай ҳазор раҳмат ба гапҳои неку хубтон. Бигем мо фақат модаро старатса мекунем барои фарзандҳо ки мисол оянда дахор нашаванд. ҳар як падару модар орзу мекунад ки фарзандаш хушбахттарини ё зан ё марди рӯи ҷаҳон бошад.
мисол орзу мекунӣ ки калон шаванд, вақти ба воя мерасанд, ай ҳоли ҳамдигар бохабар бошанд, дар вақтҳои бигем дар рӯзҳои сахт, дар рӯзҳои хурсандӣ дар бари ҳамдигар бошанд, ҳамдигарро ҳама вақт дастгирӣ кунанд, ҳама вақт дар ёди ҳамдигар бошанд. бовар кунед и бигем орзуи маяй ки ҳама вақт фарзандом сарҷаму хушбахт бошанд. Не только фарзандои ма, фарзандои рӯи ҷаҳон, фарзандои ҳар як мисол падару модар хушбахти рӯи ҷаҳон бошанд. инам хеле духтаракҳои меҳрубони ман. духтаракҳо навора то охир тамошо кунед. охири наворда якта суруди модармондагиам. и асобина барои ҳамин духтаракҳое ки эркаянд. духтаракҳои эрка дар зиндагӣ ховр мешаванд. бовар кунед. барои ҳамин старатса кунед. ҳамин вақте ки ёшен кӯшиш кунед барои фарзандотона ба воя расондан, кӯшиш кунед бихононедшон, чунки дар зиндагӣ зан ҷойи аввала иштирок мекунад. зан бояд ҳама тарафа тайёр бошад, чӣ дар нисбати сахтиву пастиву баландии зиндагӣ, чӣ дар тарбияи фарзанд. барои ҳамин зан бояд ҳама вақт омода бошад. агар ягон касда суханам сахт расида бошад, узри зиёд. навора то охир тамошо кунед. ҳатман якта сурудии модармондагиам асобина барои духтаракҳое ки эркаянд, эркаи оча. манам эркаи оча будам, неки дар зиндагӣ ховр шудам. хай худо ба шукр. очаҷон ин дилаку ташнаи овозатай, духтари эркаи ту пушти ин дарвозатай. боз кун дарвозаро, бӯй кашум ҳавлитай. сад фидои обу хок, ҳавлиҳои тозатай. боз кун дарвозаро, бӯй кашум ҳавлитай. сад фидои обу хок, ҳавлиҳои тозатай. духтаракҳо морам як вақтам хел майдаҳак будем, эркаи очаҷон будем. барои ҳамин духтаракҳоро эрка накунем ки эркаҳо дар зиндагӣ хор мешаванд. худо ёру мададгор бошад.